Ассалому алейкум бародар. Ва алейкум салом акаҷон. Имрӯз Айвнукова душанбе парвоз дорӣ ба самолёти ЮТР акаҷон. Албатта акаҷон. Билета чанд қа пеш айҷо хариди ака? Билета ака ҳамин рӯз саҳари 10,000 дастурӯшон гирифтум Айфуд Сити. Айфуд Сити акаҷонум мисол омадӣ барои проверкаи одамое ки бе документан чӣ буд проверка ака? Проверка нормали ҳама гузаштаиста акаҷон. Мисол одамое ки документ надоран милисоие ки дадаин дар местан истодагиан чӣ буд ака? Мисол президеста будан? Хаккаму пеш пурсида буданд бе документ. О, пурсидеста буданд. Президеста будан, мақсад ҳамара неву шуморо пурсидан ака? Шуморо напурсидан, мақсад баъзеша мепурсанд, баъзеша не. Ҳамин чеҳрата мебинанд, неудобно ғалтид мепурсанд акаҷонум. Ва омади ака ЮТР чӣ ки ҳама вақт тест мепурсид, тести коронавирус пурсид ака? Напурсида акаҷон. Ягон чи напурсида. Бо ҳамуҷадан навистагӣ буд ки атмен нашидагӣ. Атмен нашидагӣ ва гузаштаи апашкарам. Апа худо тамошо мекардима? Лайк мемонди? Гап нест апа ҷон. Хитам душанбе парвоз дорӣ. Худо чанд қа хариди? Туда обратно 41. Туда обратно хариди, беҳтаринай. Ва барои мардуми муҳоҷир, барои мардуми тоҷик чӣ меги ака? Барои мардуми муҳоҷир мегӯм ки лайка шата қарибу шапанда аблотиҷи ки ҳақиқат рост аҳем бародари мо. Албатта ма 24 соатро тамошо мардуми харида чи мардуме ки хали барои зангирӣ кор карданд, барои хонасозӣ, барои шунтия ки соқ саломат кор кунанд, соқ саломат ба ватан бобураванд пеши падару модару зану. Сад кини накини лайка буҷи ватан ватан аёхи ватан ватанай. Баъд чӣ гуфтаниём? Я хали дуо битешона нафарои ки бор кадом ки даҳамҷа ба касб коршон баракат тия соқ омадан саломат ба пеши падару модаршон ранги мо раванд ба тоҷикистон ба пеш. Акаҷонум ҳаматон боше, ҳаматон да ҳурмат. Шумо дар роҳи сафед бош датон мекунем. Омадан да хай и дафъа ко Айфуд Сити хариди. Омадан да худмон мегири билет. Мегирам иншоллоҳ. Боше акаҷон лайка бизанам. Боше ака. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеои моро тамошо мекунед. ҳурмат ҳаматон дар раҳмат барои ҳамаш, барои комментария, барои лайк, барои бовар кардан, билет харидан. Дар аэропорти Внукова қарор дорем ду рӯз чиз одам рӯӣ мекунем, мегӯянд ки тест напурсидестиян. Имина мақсади омадани мо барои ҳамин буд ки ЮТР ягон бор атменид кардагӣ набуд. Мақсад ҳамин хабарро бар шумо бирасонем. Ҳеҷ не ҳастанд одамое ки Айвнукова душанбе билет доранд, мефаҳманд 2750 рубля ки расход мекуне, кӯдакот я шоколад қалад мебаре. Фикр мекунам беҳтаринай. Ва аэропорти Внукова кадоме ки билет дора, инами пеши регистратсияшда худаш дар навистагия ки тест не требуется. Тест дар кор нестай. Бе ташвиш метоне ки бие парвоз куне. Нарх навои билет бигем ҳозир мегум бо пагай дига мебини видеома занг мезани меги хали гуфта буди лучи номром дар ҳар як видеом комментариям да ҳастай. Занг мезани иншаллоҳ ай Москва душанбе, ай душанбе Москва, ай кадом шаҳри Россия ба кадом шаҳри Тоҷикистон ки ай Тоҷикистон ба Россия, ҳама электрония ҳеҷ кара билет намепурсанд, билетам пурсанд, ай телефонтон номери брона нишон метиҳен, мегзарен, мерен. ҳамин қанавигарӣ боше ҳаматон да ҳурмат, гап нестай, зинда боше. Боше ҳаматон. Ассалому алейкум бародар. Ва алейкум салом. Акаҷон Москва душанбе, ай аэропорти Внукова парвоз дория? Бале, бале. Билета чанд қа хариди ака? 900 гирифтем билета бародар. Чанд рӯз пеш ака? Ина ҳамин рӯз абете гирифтем. Ҳамин рӯза худаш барои ҳамин рӯз 900 акаҷон. 900 ҳамин рӯз гирифтем. ҳамин рӯз акаҷон тенҷи буд охи? Ова ма 100%. Акаҷон омадем проверка чӣ буд барои документ, барои одамое ки мисол тамошо мекунанд документ надоранд, ягон маълумот метиҳен ки ягон чи пурсидан ё ки нормални буд. Рости гап ягон кас напурсида документам интересоват накарданд. Мо ҳамихи омадем гузаштем. Бе ташвиша. Ака ҳозир регистратсия ним худат гузаштагӣ пасадишинта ина ҳозир гузаштагӣ тест пурсидан ё ки не ака? Не, рости гап ягон чи напурсидан. Барҳам хурдагия. Барҳам хурдагия бе ташвиш биям биравам ва мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир, мардуми ғарибда чӣ мега акаҷон? бародаро, модаро, апо, ҳама каса метонем ба ҳозир биёен, билет бигирен, бе ягон ковид, бе ягон коғаз, иншаллоҳ метонем парен ба ватан сафар кунем иншаллоҳ. Бе ташвишо. Гап нест акаҷону шумо дар роҳи сафед ҳама боше. Гап нест. Ассалому алейкум бародар. خوبی تنجی اکا جون؟ شکر رحمت شما نازنین سولین سلامتون خوبه؟ شکری الله اکا جون. کجا پرواز داری؟ نصیب باشه دوشنبه همین بگاه ساعت 10 شب. همین بگاه دوشنبه اکا جون.
Билета чанд қай ки ҷо хардӣ? Билет я бародармон гирифтак 11500 гирифтак. Ана як 10 рӯз пеш гирифтак бурас. 10 рӯз пеш. 11500 внуковат душанбе а? Прямой рейс. Акаҷон ковид спордӣ? Ковид не, ози дали мем бачо гуфтесиян ки на спордан. Админитай. Худман гуфтум ки дар кор нестай. Ва омад яка проверка чӣ хе буд? Проверка кам тарак ана бигем жёстка мешава. Барои чӣ бугу ки ана дар даҳани дар саго бисёр истодагиан чорни ходай бародора ай усуни раҳ. Ами напротив ай усунуш. Чорни ход тарaf дасти рост то мехре меояд 3 этаж рост ба чӣ мерояд? Эскалатор хати рост 3 этаж мерояд. 3 этаж, 1 этажам нормальне одам дурмадестан. Ва ва хидмона тамошо мекард яка. бародарам Лайка меҷиқиди. иншалла ки Чӣ меги мардими муҳоҷир мардими тоҷик да? ҳаматон ба ҳамин барока биёед бародаро. 100% да. ҳама 100% бародаро Меҳриддин, Наврӯз, бачаҳо Ҳусейн, Ҳасан ҳаматон салом. Гап нест акаҷон. Лайка ба шата бизанед шумо дар роҳи сафед бародар боше. Гап нест. Боше.